меҳмонхонаи Сирена дар шомгоҳи 11 октябр маҳалли таҷаммӯи сокинони шаҳр, бастагон ва алоқамандон ба ҳунарҳои зебо буд. онҳо барои тамошои намоишгоҳи Сафаршоҳ Меробшоев гирди ҳам омада буданд. осори ҳунарии Сафаршоҳ Меробшоев, ки зодаи Тоҷикистон аст ва ҳоло дар Амрико зиндагӣ мекунад, мухотибонро шефтаи худ кард. ҳама ҷою макони зебои худро дорад, аммо ватан ватан аст. ин комилан чизи дигар аст. агар соле як бор ба ин ҷо наоям, зиндагӣ карда наметавонам. бояд ҳар сол биоям. Сафаршоҳ Меробшоев, ки худро наққоши ҳирфаӣ намешуморад, пайванди амиқи худро бо майҳани худ баён кард. тамошобинон ба ифодаи бадеии Меробшоев баҳои баланд доданд. мусофират, муҳоҷират, ин ҳамун дарде ҳаст ки одамро ба фиғон меандозад. баъзе фиғонҳо ором ороманд, баъзе фиғонҳо дар сукутанд, баъзе фиғонҳо дар ранганд, баъзе дар шеъранд. барои мо хеле аҷиб буд ки Сафаршоҳи мо ки директори цирки машҳур буданд инҷо ва ҳамроҳи Сафаршоҳ мо ҳамчун раиси бунёди фарҳанги Тоҷикистон бори аввал як консерти бисёр серодами Далер Назарова дар ҳамин цирк мо созмон додем. бовар кунед ба қавли маъруф дару девол мекафӣ. ҳамақадар консерти хуб буд. ин кас ҳамчун роҳбари фарҳангӣ бисёр роҳбари хуб буданд. Заринаи Хушбахт, ки яке аз пайвандони рассоми мардумии Тоҷикистон Хушбахтов аст, наздикии ба вижа тасвири манзараҳои кӯҳистонро бо амӯяш эҳсос кардааст. масалан ҳамин нақшро гирем, аспи даван ва одам фикр мекунад ки дар воқеъ ин асп ҳоло аз ин нақш пайдо мешавад ва идома медиҳад ба давиданаш. яъне марди ҳунар аст Сафаршоҳ ва ман барои Сафаршоҳ умри дароз металабам, зеро ҳоло аз ҳама асосӣ ҳамин аст. дигар наққошиаш хуб аст ва умедворам ки дар оянда наққошиҳои бештареро барои тамошобинон ва барои дӯстдорони ҳунараш хоҳад наққошӣ кард. намоиши мазкур бори аввал аст ки дар ватани муаллиф баргузор мегардад ва интизор надошт ки ба намоиши асарҳояш бисёриҳо биёянд. бародарамон Сафаршоҳ яке аз он ҳунармандон аст ки имрӯз фарҳанг, маърифат, ҳунари наққошии расмкашии мардуми тоҷикро дар тамоми дунё муаррифӣ мекунад ва имрӯз хеле шод ҳастем ки дар ин ҷо чунин маъракаи хеле зебо ороста шудааст. ман аз доираи ҷамъшудаи одамон аллакай маълум аст ки ин чӣ гуна шахсият аст, чунки одатан мегӯянд ки аз ман ба ман бигӯед ки рафиқонаш ки ҳастанд ва ман ба шумо хоҳам гуфт ки ӯ кист. бинобар ин маҳбуби тамоми мардум аст. мо ӯро бо ин намоишаш таҳнiyату шодбошӣ мегӯем. намоиш на танҳо ба калонсолон, балки ба насли ҷавон ҳам хеле писанд омад ва таъссуроту бардошти худро чунин иброз доштанд. бояд гуфт ки бисёр олиҷанобу дар ҳайрат мондам. бисёр расмҳои зебо, манзараҳои кишварамон бисёр зебо тасвир шудааст. Мне очень понравилась одна особенность. ба ман тасвири хеле писанд омад ки зане дар тан пироҳани сурх дорад. воқеан хеле пуршӯру равшан ки мутаассир шудам. Сафаршоҳ Меробшоев соли 1952 дар шаҳри Кӯлоб таваллуд шудааст. кӯдакиашро дар Хорух сипарӣ кардааст. солҳои пеш аз ҳиҷраташ дар вазифаҳои роҳбарӣ кор кардааст. аз овони кӯдакӣ ба наққошӣ майлу рағбат дошт ва дур аз ватан дар шаҳри Александрияи иёлоти Вирҷиния ҳунарашро сайқал додааст. муаллиф дар Амрико, Туркия, Юнон намоиши асарҳояшро баргузор кардааст ва ҳоло нақша дорад дар Малайзия намоиши асарҳояшро барпо намояд.